кишоварзони шаҳри агросанъатии турсунзода дастури ҳидоятҳои президенти кишварро дар мавриди парвариши босифати майдони пахта ва зиёд кардани майдони парвариши он дастури фаъолият қарор дода, соли ҷорӣ майдони кишти пахтаро назар ба соли гузашта зиёд менамоянд. барои саривақт анҷом додани корҳои саҳроӣ ба таври зарурӣ сӯзишворӣ захира карда шудааст ва ҳамаи хоҷагиҳои хурду миёна барои иҷрои дурнамои нақшаҳо аз давраи тирамоҳу зимистон омодагӣ гирифтанд. афзоиши майдони кишти сабзавоту полезиҳо ва парвариши зери плёнкагии онҳо барои фаровонии бозори кишвар ва ғанигардонии буҷаи хоҷагиҳои хурду миёнаи ҷумҳурӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. ин аст ки деҳқонони хоҷагиҳои хурду миёнаи тобеи ҷамоати қаратоқи шаҳри турсунзода сол то сол майдони кишти сабзавоту полезиҳо ва дигар намуди зироатҳои барвақтиро мувофиқи талаботи бозори дохилӣ ва берунӣ зиёд намуда фоидаи хуб ба даст меоранд. дар ҳудуди ҷамоати диёти қаратоқ 350 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият карда истоданд ки расони хоҷагии деҳқонӣ асосан ба парвариши кишти сабзавот, помидор, бодиринг, хоб, болгарӣ, инчунин ба кишти ғалладона шоликорӣ машғул мебошанд. нақшҳое ки аз тарафи риёсати кишоварзии шаҳри турсунзода пешниҳод шуданд дар кишти асосӣ саривақт бо пуррагӣ иҷро карда шуданд. айни ҳол кишоварзони ҷамоати диёти қаратоқ кишти асосии шолиро ки нақша 60 гектар буд ба миқдори 80 гектар киш карданд ки 130% нақшаро иҷро мекунад. оянда баъди дарави ғалладона тасмим гирифтанд ки кишти шолиро ба роҳ монда нақшаи кишти шоли мо дар соли ҷорӣ 980 гектар меша. кӯшиш мекунем ки нақшаро ба 1000 гектар расонем ки барои таъмин намудану амнияти рӯзиқорӣ сайми арзандаи худро гузорем. бояд гуфт ки кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри турсунзода низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардонидани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро мегузоранд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навӣ.